Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 28 сентябри соли 2021 1000 рубл 155 сомониву 30 дирам ва $100 1131 сомониву 70 дирам. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархи хонаҳо аз 35 000 сомонӣ сар мешаванд ва аз шаҳри Душанбе хона бо нархи 98 000 сомониам ҳаст. Барои ҳамин ҳатман навбора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар кораед. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Қумсангир, пештара Ҷайҳун, деҳаи Махсумкулӣ, 12 сотиқ замин, 2 дар хонаи 3/6 бо калидоруш хати, об свет ҳамаш ҳаст, документош 100% мебошад. Нархаш 55 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Фақат харидорои конкретни занг зананд. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана, рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шакархон, дар пеши дачаҳояй, 3 сотиқ замин, 2 дар хона, 1 кухнӣ, баня, калидор бо кат дорад. Ҳамаш дар дарунуш, кришаш мансард, об светаш доимӣ, дар гирди хона бо семенблок маҳкамай, 1 дарвоза мезанӣ, зиндагӣ мекунӣ. Ремонташ нормалияй, дар ҳавлиш об ҳаст. Нархаш бошад ҳамагӣ 100 000 сомонӣ. Бо гап мезанем, мега соҳиби хона. Марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур ва Сточни Халмада, 2 кварталда. 4 дар хона, 1 веранд, 1 подвал, ҳавлӣ гирдаш маҳкамай, боғам доранд. Обши 5,5 сотиқ замин мебошад. об ва светам ҳаст. Нархаш ҳамагӣ $23,000 бо арзон ҳам мешавад. срочни фурӯхта мешавад. Документошам 100% аст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. фикр мекунам даи нарх варианти хубай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, Гулафшо, Седа, пеши саунада, 5 сотиқ замин, 1 хоначаи 3/5, гирди ҳавлӣ ҳарфи Г, яъне ду тарафаш маҳкам, об свет ҳаст. роҳи калон 30 метр мебошад. махӯза, мактаби нав шидестай. ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. документошам 100%, ягон проблема нест. барои сохмон документ дорад. нархуш бо маслиҳат мебошад. рақамҳои соҳибашам дар рӯи экранай. марҳамат дӯстони гиромӣ, занг занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага квартира бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои новостройка. худи дом 9 ошонага мебошад. лави раҳдай жилмассивда ҷойгир аст ва хона евроремонт дорад. бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш $40,000. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, дар Бульёни Поён, 3 дар хона, 10 сотиқ замин, чихеле ки мебинед хона коробкаяй, оба мехари хурданиша. нархаш 35 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, сари роҳи калон мебошад. 5 дар хона, 6 сотиқ замин дорад. ҳуҷҷатош 100%, об свет ҳаст. нархаш 225 000 сомонӣ. харидори конкретни боша, бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш WhatsApp доранд.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе се хонага бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар шашум ошунаи бинои навастройка. Худи дом 6 этажае, баъди шашум этаж бо мансард дорад. хона дар шашум ошуна қарор дорад. Чӣ хеле гуфтем, навастройка дом техпаспорт дорад. одамо уже қариб 2 сол мешавад зиндагӣ доранд. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи WhatsApp дорад. ҷойгир аст дар Гипразем заправкаи Фароз пеши 13 этажаҳода. марҳамат, нархаш 350 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаи. 4 дар хона, қатъи времянкаҳош 4 сотех замин аст. дар лави раҳ аст, балнитса, мактаб, садик дар пеши хона мебошанд. нархи хона 450 000 сомонӣ бо муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештара Регар. духонага квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар якум ошунаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 5 микрорайони шаҳри Турсунзода. нархаш 200 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 23 метри квадратӣ дар цоколни этаж. цоколни этаж, бародаро, ин таги якум ошунаи бинои навастройка мебошад. полу подвал хеле майдача хезача дорад. ҷойгир аст дар бинои навастройка, ремонт дорад ва қарор аст дар 33 микрорайони шаҳри Душанбе. дар ҳолати хуб қарор дорад. пушти китайская стенада. нархаш 125 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 5 ошунаи бинои навастройка. хона бе ремонт мебошад. коробка и якхонага духонага переделка кардагианд ва қарор аст дар 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд, назди мактаби 23 ва садики Мунира. нархаш 170 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, якхонага квартира бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар 3 ошунаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 32 микрорайони шаҳри Хуҷанд. дар наздикиш магазин, мактаб, садик ва парк мебошад. сари роҳ дар хона дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш 190 000 сомонӣ мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар 5 ошунаи бинои навастройка. худи хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар бинои 5 ошунага дар 5 ошунаш рӯ ба рӯи масҷиди Мавлоно, поёни 9 километр. ягон савол бошад, занг занед ё нависед. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи агентства мебошад. офисшон дар Садбарга, доми Ватанда ҷойгир аст. офиси ҳамин фирма. нархаш 98 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. айни ҳол сохтмони бино рафтааст, бояд то охири сола супорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурхонтепа, якхонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар 3 ошунаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва нархаш бошад 180 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, сехонага квартира бо масоҳати 74 метри квадратӣ дар 6 ошунаи бинои навастройка. хона бе ремонтай, коробка
ва ҷойгир аст дар пушти бозори Қирған бари маорифи вилоят ё бари автостансия. Нархаш 255 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. Раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардед. То боздид барори коршумада. Худо нигаҳбон тамоша.